дар хонае ки мо истодаем зиёда аз 600 сол умр дорад. дар ин хонадонам бузургони ин диёр зиндагӣ мекарданд. дар аҷоиботи хона дар он ҷоаст ки онҳо ҷоеро барои рафъи китобҳои худро ки мехонданд дар ин ҷои баландӣ онҳоро ҷобаҷо мекарданд, то ки онҳо дар поён нарафтанд. мо дар хонае қарор дорем ки зиёда аз 500 сол умр дорад. дар ин ҷо 11 насли ин хонадон зиндагӣ кардаастанд ки ҳанӯз ба таври он замон ки сохта шудааст амехел вуҷуд дорад. дар ин хона яке аз бобоҳои мо Саид Наврӯзшоҳ зиндагӣ мекард. баъд аз он авлодҳои Кӯчакшоҳ ва ба имрӯз Қурбоншоҳ соҳиби ин хона мебошад. аз рӯи гуфти ӯ ин авлодҳои мо соҳиби маърифат ва соҳиби донишу хату савод буданд. ин хона дар ин ягон тағйирот нашудааст. ин зиёда аз 500 сола умр гуфтем дида ҳанӯз ба таври ҳамон пешинаш будааст. дар ин ҷо мо ин чи ҷои баландӣ аст ва дарунаш китоб мемонад, китоби Қуръонро мемонад ва дар он ҷо чизи муқаддас аз ҳама боло ки дар таи по набошад ва китобро аз ин ҷо гирифта ва онро ба тариқи стол, яъне ба тариқи миз истифода мебурданд. дар он ҷо китобро мутоила мекарданд. ин кӯзаи дар ин ҷо мавҷуд аст, сабаду чизҳое ки қадимие ки онҳо бо миннати дастӣ онҳоро истифода мекарданду зиндагии худро мегузаронанд. дар хона чӣ хел буд? яке сардори хона ҳисоб мешуд. агар 5 бародар буданд, яке ба киштукор, яъне ба зироаткорӣ сару кор медошт, дигаре ба чӯпонӣ, дигаре ба тиҷорат сару кор медошт. яке он сарвари хонадон буд ва мехост ки он чиз иқтисодиёт ки ба хона дохил мешуд барои зиндагии ин хонадон истифода мебурд. ин қисми хона барои заноне ки кӯдак тавлид мекарданд, онҳоро дар ин ҷо мехобонданд, то ки онҳоро хунукӣ назанад. хона хеле калон буд ва дар ин ҷо онҳо кӯдакро то 1 солагию 2 солагӣ дар ин ҷо нигоҳбинӣ мекарданд. албатта даруни хона ганҷина дорем. ганҷинаҳо он чизое ки барои хӯрокаву ширу дув ҳама даруни ҳамин ганҷина, барои ҳамин ганҷина ном дорад. як аҷоибот дар ин аст ки ин дар яъне ошуқу машуқ яъне надорад. онро ҳама аз чӯб сохтагӣ, ҳама ино маҳсули меҳнати дастии онҳо ҳастанд. як аҷоибот он аст ки ягон чиз надорад, вале чӯбро ба он ҷо халондагӣ ва кушодану кушодан фақат бо воситаи ҳамин чӯб мешавад.